ассалому алайкум. Акнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. Барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои навомӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст. Значоки программа ҳамин тавр аст. Ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. Ё ки набошад ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. Албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст. Хоб, якум иборае ки мо бояд бо шумо ҳозир аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума намоем. Ҳамаш хуб аст, хавотир нашав. Ҳамаш хуб аст, хавотир нашав. Ҳамин ибораро мо бояд ҳозир бо шумо тарҷума кунем. хоб, хавотир нашав мешавад не беспокойся. Не беспокойся. Не беспокойся. Хавотир нашав. Луғат дар экран маълум аст. Ва дуюмаш хуб аст. Порядке. Хуб аст. Порядке. Ва ҳамаш мешавад всё. ҳамаш мешавад всё. Не беспокойся, хавотир нашав, порядке хуб аст. Ва ҳамин се луғатро шумо бояд якҷоя намоед ва ибораро аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума кунед. хоб, ман ба шумо 10 секунд вақт медиҳам. хоб, беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам ки шумо ҷавобро дуруст ёфтед ва ҷавоб ҳамин тавр аст. Всё в порядке, не беспокойся. Всё в порядке, не беспокойся. Чӣ тавре ки дар забони тоҷикӣ буд ҷумла, ҳамон тавр ба забони русӣ низ тарҷума шуд. Лекин ин ҳолат дар ҳама вақт ҳамон тавре ки ҳаст ҳамин хел тарҷума намешавад. Дар баъзи ҳолатҳо ҳамаш хуб аст, хавотир нашав. Всё в порядке, не беспокойся. Акнун мегузарем ба дигараш. Барои чӣ ба ту адабиёт маъқул аст? Барои чӣ ба ту адабиёт маъқул аст? Адабиёт ин фан аст, фан. Ва маъқул аст ин нравится. Нравится. хоб, ба ту мешавад тебе. Тебе. хоб, барои чӣ мешавад почему. Почему. Барои чӣ. хоб, адабиёт мешавад литература. Литература. Адабиёт литература. Почему. Барои чӣ. Литература. Адабиёт. Нравится. маъқул аст. Тебе. ба ту. Акнун ҳаминро мо ҳамин 4 луғатро якҷоя кунем ва ҷумларо созем. Ба шумо ин дафъа 20 сония вақт. хоб, беҳтарин дӯстони азиз, беҳтарину беҳтарин фикр мекунам ки ҷавобро дуруст дарёфт намудед. Ва ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст, дӯстони азиз. Почему тебе нравится литература? Почему тебе нравится литература? Ҳозирак дар пеш гуфтам ки ҳама вақт он тавре ки дар забони тоҷикӣ меояд ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума намешавад гуфта. ва дар инҷо мо ва шумо бояд ҳаминро шумо мебинед ки дар забони тоҷикӣ чӣ хел буд ва ба забони русӣ ҷойҳои ҷумлаҳо дигар шуд. Почему тебе нравится литература? Яъне адабиёт дар забони русӣ дар охир омад. хоб, мо бошад ба дигараш мегузарем. мо китоб ва ҳикояҳо мехонем. мо китоб ва ҳикояҳо мехонем. бениҳоят ҷумлаи содда, осон, ҳаминро низ бояд мо тарҷума намоем. ва бубинед дар инҷа мехонем мешавад читаем. Мехонем, читаем.
читаем. Глагол читать. Мы, мо. خب حکایه ها می شود сказки. ای می شود و. мо این мы. حاضر کتاب книга. خب якта با якта حاضر به شما تکرارم میگویم. мы می شود мо. کتاب книга. و می شود ای. حکایه ها сказки. میخونیم читаем. Мы сказки и книги читаем. акнун ман луғатҳоро якта бо якта гуфтам. ман намедонам ки чӣ хел ин ба русӣ тарҷума мешавад. ба шумо 20 сония вақт. خب بهترین 20 ثانیه وقت достаточно بود برای فکر کرده جواب را نوشتن. با ما کتاب و حکایه ها میخوانیم. Мы читаем книги и сказки. ما کتاب و حکایه ها میخوانیم. خب بعد دیگرش میگذاریم. با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. البته عباره به نهایت دراز است. نو هر آنقدر ما کوشش میکنیم با شما ساده تر کرده و شما میفهمونم و شما ترجمه میکنید. با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. خب لغت یا میشود или. با تو что тебе. با تو اکنون что گفته چی رو در نظر دارد. خب معقول است нравится معقول است. خب کتاب خواندن читать книги. بسیارتر می شود большой или بخشش больше. بسیارتر больше. و بازی کردن می شود играть. بازی کردن играть. ببینید با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. что тебе با تو играть بازی کردن или یا больше بسیارتر нравится معقول است читать книги کتاب خواندن. به نهایت لغت زیاد 2 4 6 لغت و 6 لغت رو شما یک جای کنید و عبارت سازید. این دفعه با شما 30 سکند وقت. 30. خب دوستان عزیز بهترین من 30 سکند گذشت و فکر میکنم که شما دریافت کردید. Что тебе больше нравится читать книги или играть? با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. Что тебе больше нравится читать книги или играть? فکر میکنم که بسیاری ها دریافت کردن. آن شخصایی که خطا کردن من به آنها میگویم که ضیق نشوید. این بهترین هست اگر همین رو نصفش رو درست یافته باشید هم. زیرا که این به نهایت جمله دراز بود و این رو در یکی از بعض زباندان های بهترین نیست درست ترجمه کرده جابجا کرده نمیتوانند.
ва мо бо шумо ба дигараш мегузарем. омӯзгори мо беҳтарин аст. омӯзгори мо беҳтарин аст. хуб, мо наш. мо наш. учител омӯзгор. учител омӯзгор. беҳтарин замечательный. замечательный. беҳтарин замечательный. беҳтарин аст. беҳтарин аст мешавад замечательный. хуб, се луғат ҷобаҷо мекунем ва як ибораи дурустиро месозем. ба шумо ин дафъа 10 секунд вақт. хуб, беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам ки дарёфт кардед. омӯзгори мо беҳтарин аст. омӯзгори мо беҳтарин аст. Наш учитель замечательный. Наш учитель замечательный. омӯзгори мо беҳтарин аст. хуб, дар ин ҷо низ хеле ки дар забони тоҷикӣ буд, ҳамун тавр ба забони русӣ тарҷума нашуд, балки ҷойҳои баъзе ибораҳо дигар шуд. Наш дар мо дар забони тоҷикӣ дуюм истодааст, афсус ки дар забони русӣ аввал. мо бисёри вақт местоимения, ҳамин указательни местоимениҳо дар пеш меоянд. хуб, мо бошад ба дигараш мегузарем. худатро эҳтиёт кун дӯстам. худатро эҳтиёт кун дӯстам. худатро эҳтиёт кун дӯстам. дӯстам мешавад друг мой. друг мой. худатро мешавад себя. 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 худатро. ва эҳтиёт кун береги. береги. эҳтиёт кун. береги. се луғат ва инро низ мо бояд чӣ кор кунем? Тарҷума намоем. ба шумо 10 секунд вақт. ва беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам ки шумо дарёфт кардед. худатро эҳтиёт кун дӯстам. худатро эҳтиёт кун дӯстам. береги себя, друг мой. береги себя, друг мой. береги себя, друг мой. хуб, ман фикр мекунам ки бисёриҳо ин ҷавобро дуруст ёфтанд ва ҳамаи шуморо табрик мекунем ва мо ба дигараш мегузарем. ман намедонам ки ту куҷо кор мекунӣ. ман намедонам ки ту куҷо кор мекунӣ. кор мекунӣ. работаешь. работаешь. кор мекунӣ. работаешь. я. ман. я. ман. где. где. куҷо. куҷо. ты мешавад ту. ты. ту. ва намедонам не знаю. не знаю. я не знаю где ты работаешь. мумкин ҳамин тавр бошад. агар луғатро бубинед чӣ хел ҷобаҷо шудагааст. хоб, я ман не знаю, намедонам где куҷо, ты ту работаешь, кор мекунӣ. хуб, дар ин ҷо низ 5 луғат маълум аст ва 5 луғатро мо ба шумо нишон додем. ҳаминҳоро бояд шумо якҷоя кунед. хуб, боз ба шумо 20 сония вақт. хуб, беҳтарин дӯстони азиз, ва ман фикр мекунам ки бисёри шумо дарёфт намудед. ман намедонам ки ту куҷо кор мекунӣ. ман намедонам ки ту куҷо кор мекунӣ. хуб, я не знаю где ты работаешь. я не знаю где ты работаешь. ман намедонам ки ту куҷо кор мекунӣ. я не знаю где ты работаешь. хуб, бубинед
чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ буд, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума шуд. Ин ҷумла ҳамин тавр буд. Ман намедонам, я не знаю. Ту куҷо? Где ты работаешь? Кор мекунӣ. Ки дар инҷо дар забони тоҷикӣ ҳаст ва яке аз он ҷумла як ибораи ки дар забони русӣ нишон дода намешавад ва тарҷума надорад ва барои ҳамин ҳам мо низ дар инҷо нишон намедиҳем. хуб, мо бошад ба дигараш мегузарем. Анча шуда буд, надида будем. Анча шуда буд, надида будем. хуб, бениҳоят ҷумлаи осон ва инро низ бояд мо бо шумо бо кӯмаки луғатҳо тарҷума намоем. Анча шуда буд, давно. Давно анча шуда буд. Надида будем. Надида будем. Не виделись. Давно не виделись. Давно анча шуда буд, не виделись, надида будем. хуб, ба шумо 10 секунд вақт фикр кунед ва ҷавоби худро нависед. беҳтарин дӯстони азиз, 10 секунд гузашт. Ман фикр мекунам ки ҳамаатон дарёфт намудед ва ибораи дарёфт кардаи шумо ҳамин тавр буд. Анча шуда буд, надида будем. Давно не виделись. Давно не виделись. ва бубинед дар инҷо низ чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ ҳаст ибора, ҳамон тавр ба забони русӣ низ тарҷума шуд. такроран мегӯям, дар ҳама ҳолат ин тавр нест ва бисёриҳо ҳама хеле фикр мекунанд ки чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ аст, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума мешавад. Не, баъзе вақтҳо, бисёри вақтҳо дар забони русӣ қоидаҳои ҷумласозӣ аст. ҳамонҳо бояд шумо назар кунед ва аз рӯи ҳамонҳо тарҷума кунед. Чӣ ту кор намекунӣ? Чӣ ту кор намекунӣ? Кор намекунӣ, не работаешь. Кор намекунӣ, не работаешь. хуб, ту мешавад ти. чанд бор тарҷума кардем? Бо такрор модари дониш аст. ва чӣ мешавад что. се луғат дорем ва ҳамин се луғатро якҷоя мекунед. ба шумо 10 сония вақт. беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам ки шумо дарёфт кардед. Чӣ ту кор намекунӣ? Чӣ ту кор намекунӣ? Что ты не работаешь? Что ты не работаешь? Что ты не работаешь? Чӣ ту кор намекунӣ? бубинед, дар ин ҳолат низ мо мебинем ки чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ буд, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума шуд. чӣ мешавад? Что. ти мешавад ту. Не работаешь, кор намекунӣ. чӣ хеле ки аст, ҳамон тавр албатта тарҷума кардем. ин беҳтарин аст. агар дар ҳама ҳолат ҳамин тавр мешуд, чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ аст, ба забони русӣ ҳам хел тарҷума мешид, омӯхтани русӣ бениҳоят осон буд. афсус ки дар забони русӣ қоидаҳои ҷумласозӣ ҳаст. мағозаи маҳсулотҳо дар куҷо ҷойгир аст? мағозаи маҳсулотҳо яъне магазини продукти мешаванд ку. хуб, маҳсулотҳо мешавад продукте. дар куҷо мешавад где. ин дар бораи ин бисёр дарс кардагӣ ҳастем. хуб, мағоза ин магазин аст ва ҷойгир аст мешавад находится. бениҳоят ибораи осон. маҳсулотҳо мешавад продукте, мағоза магазин, где дар куҷо, находится ҷойгир аст. ҳамин 4 ибораро шумо бояд якҷоя кунед. албатта бо қонуни ки қонуне бо правилаи грамматикаи забони русӣ ҷобаҷо кунед ва ҷумларо созед. ба шумо якчанд сония вақт метиҳам ва баъдтар ман ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. рафтем.
хуб, беҳтарин дӯстони азиз, ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Где находится магазин продукти? Где находится магазин продукти? Мағозаи маҳсулотҳо дар куҷо ҷойгир аст? албатта ман барои чӣ правилаи грамматикаи забони русиба итоат кунед, умуман аз рӯи ҳамон кор кунед гуфтам, зеро ки ҳама вақт ибораҳои саволӣ где, куда, откуда, сколка ино дар пеш меоянд, зеро ки ино умуман асоси гап ҳастанд. хуб, ва гапро саволӣ буданашро муайян мекунад. рафтем ба дигараш. умедворам ки дуруст ёфтен ва агар хато карда бошен, ислоҳ карда бошен, бениҳоят хуб мешавад. Шумо занг зада метавонед. Шумо занг зада метавонед. хуб, акнун телефон карда, умуман бо лаҳҷавӣ гӯем агар. Шумо вы метавонед, можете. Может ҳаст, албатта метавонед гуфта истодааст. инҷа шуморо дар назар дорад ва барои ҳамин ҳам можете гуфта истодем. хуб, занг задан мешавад позвонит. Албатта ин дар будущее время аст. Звонит, позвонит бо глагол звонит ва дар пешаш бо приставка омада истодааст ва барои ҳамин ҳам позвонит дар будущее время, дар замони оянда. ҳоли ино занг назадааст ва планировать карда истодааст. ҳамин се ибораро шумо бояд ҷобаҷо кунед ва як ибораи хушрӯ дар забони русӣ созем. ба шумо якчанд сонияча вақт. хуб, беҳтарин. умедворам ки ин дафъа низ шумо дуруст ёфтед ва ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. шумо занг зада метавонед. Шумо занг зада метавонед. Вы можете позвонить. Вы можете позвонить. шумо занг зада метавонед. албатта дидем вы ин шумо аст, аввал омад, яъне местоимение. ва мо мегузарем ба сеюм ибораи мо. умедворам ки дарсро умуман бо диққат тамошо карда истодед ва ба дарс ба шумо маъқул шуда истодааст. ва ҳозир мо бо шумо ин ибораро тарҷума мекунем. ин ба ман вобаста не. вобаста нест. ин гап бисёртар ба духтаро ҳаст ки вақте ки шавҳар броӣ шавад, мегӯяд ки ин гап да ман, ин кор да ман вобаста не ба падару модарам. гап аст, ин шӯхӣ буд. хуб, не мешавад албатта не. ва ба ман от меня. От меня нависта шуд, ки мо мехонем от меня. ва ин мешавад это. ва вобаста мешавад зависит. зависит. ва ҳозир шумо бояд ҳамин чор ибораро, чор луғатро якҷоя кунед ва албатта ҷумлаи худро созед. ба шумо ин дафъа низ бениҳоят вақти кам медиҳам, зеро ки ибораи осон аст. албатта ибораи душвор бошад, баъд мо ҳам метавонем дар ҳамон ҳолат ба шумо вақти зиёд диҳем. рафтем. хуб, умедворам ки дарёфт кардед. албатта ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. ин ба ман вобаста не. это не от меня зависит. это не от меня зависит. ва дида истодем ки ибора осон аст. умедворам ки дуруст ёфтен. агар хато карда бошен ҳеҷ гап не. албатта бо диққат тамошо кунед дар дигарҳош, дар дигар ибораҳо, албатта ҷавоби дурустро меёбед. видеоро стоп карда шумо метавонед бемалол фикр кунед, баъд давомашро тамошо кунед. рафтем. ин телефон чанд пул меистад. ин телефон чанд пул меистад. хуб, беҳтарин ибора аст ва дар ҷои телефон шумо метавонед дигар ибораҳоро низ монед. ин стакан, ин стул, ин хона, ин чӣ ки мефорад дар ҳамин ҷа монда савол диҳед ва ана ҳамин ибора ки ҳозир мо меомӯзем албатта барои шумо бениҳоят муҳим аст. ин мешавад этот. барои чӣ этот? барои он ки телефон мужской род аст ва этот бо мужской род истифода бурда мешавад. хуб, сколка мешавад чанд пул ва меистад мешавад стоит. ва ҳозир мо бо шумо бояд боз ҳамин се ибораро якҷоя кунем ва
ҷавоби дурустро ёбем. Албатта ҳозир нохост ҷавоби дуруст биромад, лекин сразу успед кардам ки ӯро аз экран дур кунам. бинед, бениҳоят осон аст. Ба шумо боз ин дафъа низ вақти зиёдӣ намедиҳам. фикр кунед. Агар фикр кардан ба вақт кам мекунад, видеоро стоп карда, бемалол фикр карда, баъд давомашро бинед. рафтем. хуб, беҳтарин. Умедворам ки ин дафъа низ дарёфт кардед. Ин телефон чанд пул меистад? Сколько стоит этот телефон? Сколько стоит этот телефон? Хеле ки дар пеш гуфта гузаштам, куда, где, откуда, сколько, ино ибораҳои саволе ки ҳастанд, ино ҳама вақт дар пеш меоянд, дӯстони азиз. Албатта дар баъзе сеюм, чорум склонение дар мобайн меоянд, лекин дӯстони азиз, асосан дар 90% ин ибораҳои саволӣ дар пеш меоянд, аз хотир набароред. Ва мо мегузарем ба дигараш. Умедворам ки ҷавоби шумо дуруст буд ва дарсро бо диққат тамошо карда истодаед. мо мегузарем ба дигараш. Дигар ибораи мо: имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. таклифи зор барои бачаҳо, албатта духтари худро ба ягон ҷо таклиф карданӣ бошад, ин ибора барои онҳо албатта чизи лозиме аст. имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. шумо метавонед ба ҷои кино, ба ресторан, ба свидания, ба тӯй, ба хона, умуман ба гостиница, куҷо ки форат монен ибораро дигар ҷош ҳамон хел меестад. Албатта ин ибораҳоро ман ба шумо бояд гуфта гузарам, зеро ки қоида ва сирри асосии зуд омӯхтани ва зуд ибора сохтан дар забони русӣ дар ана ҳамин аст. Шумо бояд донед. Мисол, имрӯз бегоҳӣ шуморо ба консерт ёки ба свидания, ба ресторан таклиф карданиям гуфта метавонед дигар кунед. Бегоҳӣ мешавад вечером. Вечера ҳаст ва албатта вечера аст бо вчера ҳаст. Ҳамхел вечером ин мешавад шаб бегоҳӣ, вчера ҳаст ин дирӯз мешавад. албатта дар ин низ бояд шумо аҳамият диҳед. Ман я ба кино, в кино, в кино. хоб, таклиф мешавад пригласит. Пригласит. Албатта ин будущее время аст, барои ҳамин ҳам феъл чӣ хеле ки аст, ҳамон хел монд. Ва имрӯз мешавад сегодня. Шуморо мешавад вас. Карданиям хочу, хочется, хочу, глагол хотит. хоб, имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. Бегоҳӣ вечером, ман я, шуморо вас, ба кино в кино, карданиям хочу, имрӯз сегодня, таклиф пригласит. Таклиф кардан албатта пригласит мешавад. ибора албатта ибораи осон нест, ибораи хеле дуру дароз аст, лекин дуруст ҷавобро ёфта ҳаминро сохтан илоҷаш ҳаст. Барои ин ба шумо чӣ лозим аст? Видеоро стоп кунед ва бемалол фикр кунед. ман ба шумо ҳозир ҷавоби дурустро нишон медиҳам. ба шумо вақти албатта 30 секунд вақт медиҳам. бемалол фикр кунед. рафтем. хуб, умедворам ки дарсро бо диққат тамошо доред ва ҷавоби дурусти ин ибораро низ шумо ёфтед. хуб, ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. Я хочу сегодня вечером пригласить вас в кино. Я хочу сегодня вечером пригласить вас в кино. В кино не албатта вақте ки тез мехонем, вақте ки разговор ба ихел мешавад. Я хочу сегодня вечером пригласить вас в кино.
в ҳамчун ф талаффуз шуда меравад. В кино. хуб, умедворам ҷавоб дуруст буд. Албатта ҷавоботон нодуруст бошад, ҳеҷ гап нест. дарсро бо диққат тамошо кунед. Албатта он гапҳое ки ман гуфтам беҳуда нест, ҳамаш албатта аз рӯи қоида аст. Ба гапҳои ман албатта риоя кунед, ба қоидаҳои грамматикии забони русӣ. Шумо ҳама вақт дар забони русӣ дуруст, бехато ва зуд ибора месозед. рафтем мо ба дигараш. бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. беҳтарин ибора ҳаст вақте ки намефорад ба ягон корро кунед. Албатта ин ибораро шумо метавонед истифода баред барои ҳар касе ки шумо мехоҳед. Афсӯс, сажалею. Афсӯс яъни сажалею, ин шумо яъни як кас гуфта истодааст. Албатта бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. Ам ҳаст дар охир, ам ин шумо ҳастед. ҳамин хел ман, яъни ман гуфта истодам ин гапро, яъни як кас гуфта истодааст. духтар аст, писар аст, албатта шахси танҳо гуфта истодааст. карда наметавонам, не смогу. ва аммо мешавад но дар англиси but мешавад. ва инро мешавад это. бахшиш ки ибораи англисиро дар дохили гапҳом даровардам, просто шавқам омад ки ба шумо низ ҳамин ибораро ба забони англисӣ низ гуфта гузарам. хуб, бисёр мешавад очень. ва ҳамин хел гап аст ки очень жал, бисёр афсӯс. Албатта просто очень сажалею гӯядам мешавад. хуб, бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. ибораро ба забони русӣ тарҷума мекунем. Албатта луғатҳо дар экран маълум аст. Инро это, карда наметавонам, не смогу, афсӯс сажалею, бисёр очень, аммо но. хуб, ба шумо якчанд сония вақт фикр кунед, видеоро стоп кунед, ҷавоби худро дар дохили худ ё ки дар дафтари худ қайд кунед. ман ҷавоби дурустро ки нишон додам, албатта хатогӣ дошта бошед, хатогии худро ислоҳ кунед. рафтем. хуб, умедворам ки шумо ҷавоби дурустро ёфтед ва албатта бехато аст. ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. ин муқаддар ибораи албатта душвор набуд, барои ҳамин ҳам дар 20 сония ба шумо ҷавоби дурустро нишон додам. бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. Очень сожалею, но это не смогу. барои чӣ? Албатта савол мешавад ки барои чӣ ин тавр шуд. барои ҳамин ки ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст ва ин дуруст аст. бисёр афсӯс, очень сожалею. Очень жал гӯядам мешавад дар ҳамин ҷа. лекин очень сожалею, бисёр афсӯс, ин бениҳоят ибораи хушрӯ аст. Очень сожалею, но это не смогу. беҳтарин аст ва мо мегузарем ба дигараш. аз шумо бисёр миннатдорам. дар ҳамин ҷои шумо метавонед албатта аз ту, аз онҳо, аз вай, албатта ҳамин хел монда истифода баред ва дигарош набояд тағйир ёбад. аз шумо бисёр миннатдорам. чӣ ба дар ин ҷа ман биромад, яъни я, барои он ки миннатдорам, яъни шумо гуфта истодед ҳамин гапро, яъни ман ё ки шумо, як нафар шакли танҳо гуфта истодааст. миннатдорам, аз шумо миннатдорам. хуб, миннатдор мешавад обязан. албатта шумо духтар бошед, обязана. ва аз шумо мешавад вам. ва бисёр мешавад крайни. умуман ибораҳо сал дигар хел тарҷума шуда истодааст, лекин албатта ба ин бисёр дода нашавед, зеро ки дар забони русӣ ибораҳое ҳаст ки дар ҳар ҳолат ҳар хел маъниро медиҳад. дар ин ҷо низ албатта бисёр крайни, бисёр албатта много мешавад, лекин дар ин ибора вақте ки шумо благодарност нишон медиҳед, крайни гуфта тарҷума мешавад. Так что
фикри зиёдӣ накунед ва албатта фикри ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума карданро кунед. Ба шумо якчанд сония вақт. хоб беҳтарин умедворам ки ҷавоби дурустро бехатогӣ ёфтен ва ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Аз шумо бисёр миннат дорам. Я вам крайне обязан. Ва албатта духтар бошед, агар яъне зан бошед обязана. Я вам крайне обязана либо обязан. Албатта ҷинси шумо ба нигоҳ карда шумо ибораро тағйир медиҳед. Албатта илова мекунен ҳарфи аро ва мешавад ин женский род. خب بسیار خوب ما میگذاریم به دیگرش. ما تکلیف شما رو قبول میکنیم. در جای ما شما میتوانید یا یعنی من تکلیف شما رو قبول میکنم. تو تکلیفی مرا شما رو نه مرا شما رو در جای شما مرا میکنین و همین خیل عباره ها رو میتوانید شما تغییر دهید به دیگر معنی ها. قبول میکنیم میشود принимаем. Принимаем, یعنی глагол принимать, یعنی قبول کردن. قبول کرده گرفتن میشود принимаем و ما میشود мы. تکلیف شما رو میشود ваше предложение. предложение میشود البته بسیار معنی دارد. در اینجا عیناً تکلیف شده آمدگی است. так что در اینجا نیست فکر خدا هر جا به نزنین. البته من چیزی که گفتم در زبان روسی عباره‌ای است که در هر حالت هر خیل معنی رو میدهد. предложение میشود عباره، предложение میشود البته گپ و چپ. так что بسیار معنی دارند. میرویم با شما برای یافتن معنای انهمین یا که ответ عموما گیریم. اگر جواب درست یعنی عباره رو به زبان روسی ترجمه کردنش رو با شما خوزه دیتا میبراییم و با شما من همگی 20 ثانیه وقت میتیم تا که همین عباره رو به زبان روسی ترجمه کنین. رفتیم. خب بهترین دوستان عزیز امیدوارم که جواب درست رو یافتین. مگه خوی من البته نگاه نکنین اهمیت ندین، زیرا که من بسیار میخواهم که به شما بسیارتر یاد دهم، زیرا که در یک درس البته هر خیل حالت ها هست، هر خیل عباره ها هست. من میخواهم که همه همونها رو در همین درس به شما یک جای کرده فهمانده روم. ممکن برای یک خیلی درس نفهمم میشوند، زیرا که من گپ رو از هر کجا گرفته شدم، زیرا که باز میگویم که این از آن خاطر است که من میخواهم که همین همه اون چیزی که سیکرت میگویم، اون که правила میگویم، راههایی که برای آموختن زبان روسی لازم میشود با شما در همین داخل درس ها گفته گذارم. برای همین گپ به هر طرف رفته شده است. так что принимайте правильно. درست قبول کنید. ما تکلیف شما رو قبول میکنیم. جواب درست رو میبینیم که چه خیلی میشود. ما تکلیف شما رو قبول میکنیم. Мы принимаем ваше предложение. Мы принимаем ваше предложение. ما تکلیف شما رو قبول میکنیم. جواب درست عموما عباره درست بود. امیدوارم که 90% شما دریافت کردین، زیرا که من میدونم که 90% نه همه شما به نهایت دانا هستین و به نهایت желание آموختن زبان روسی دارین. شخصی که желание دارن، شخصی که البته خواستی آموزش زبان روسی دارد و میتواند بسیار جمعی زبان رو آموزد. و عباره دیگری ما با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. با تو بسیارتر کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. البته عباره یک سال درستر نو ما حاضر با شما با کمک لغت ها در عموما با راه آسانک ترجمه میکنیم. ایلی میشده است یا، در اینجا یا هست. البته از ما باید سر کردیم. با تو میشود что тебе. тебе هست. тебе. кого кому.
و هست معقول است нравится нравится و читать книги китоб хондан бисёртар мешавад больше играть бозӣ кардан ва албатта 1 2 3 6 ибораро диден. Албатта 6 ибора нест, дар инҷа бо 6 тақсим карда тарҷума кардем ва ҳозир бо кӯмаки ана ҳамин луғатҳоро якҷоя кардан шумо албатта ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума мекунед. боз мегӯям ин бениҳоят осон аст. Фақат ба худбоварӣ кунед ва бо диққат дарси моро тамошо карда ба забони русӣ ҳамин ибораро ҳозир тарҷума кунед. Видеоро стоп карда албатта. خب ба шумо ман ҳамагӣ 30 сония вақт медиҳам. рафтем. خب بهترین امیدوارم که باز این دفعه نیز درس رو با دقت تماشا دارین و جواب رو درست یافتین. با تو بسیار کتاب خواندن یا بازی کردن معقول است. جواب می شود انا همین درس. خب هیچ خیل جواب رو نویست. بهترین میشد که در کامنتر نویسید که بسیارترش رو دریافت کردید یا که بسیارترش رو بسیارترش خطا کردید. خب با تو بسیارتر کتاب خوندن یا بازی کردن معقول است. Что тебе больше нравится читать книги или играть? Что тебе больше нравится читать книги или играть? بهترین ибора ҳаст. Албатта сал душвортар ва сал нофорамтар. Албатта инҷа чанд ибораро якҷоя кардаги ҳастанд. Барои ибораҳои сложные предложения ҳисоб мешавад. яъне ибораҳои мушкил ба ҳисоб меравад, зеро ки аз чанд ибора иборат ҳаст. хуб мо мегузарем ба дигараш. худро чӣ хел ҳис мекунед? беҳтарин бо гапи ҳурмат пурсида истифодаст. худро чӣ хел ҳис мекунед? худро мешавад себя. ҳис мекунед чувствуете. Бинед чувствуете ин шумо аста, вы. Албатта инҷа бо ҳурмат пурсида истодааст. беҳтарин ибора ҳаст. чӣ хел как ва вы мешавад шумо. чӣ хеле ки ҳозир гуфтам мекунед, яъне дар инҷа ҳурмат эҳтиром аст. беҳтарин ибора метавонед барои худ қайд карда гиред. худро чӣ хел ҳис мекунед? ва ҳозир мо бо шумо бо кӯмаки ҳамин луғатҳо албатта ин ибораҳоро ба забони русӣ тарҷума мекунем. тайёр ҳастен? рафтем. بهترین دوستان عزیز، امیدوارم که این دفعه نیز جواب درست رو بهترین دریافت کردید. و جواب درست همین طور است. خود را چه خیلی حس میکنید؟ Как вы себя чувствуете? Как вы себя чувствуете? Как вы себя чувствуете? بهترین عبارت است، البته با احترام گفتگی است. ما میگذاریم با دیگرش. از واخوری با شما خیلی شدم. از واخوری با شما خیلی شدم. عبارت بهترین بسیارتر در وقت استریچ، در وقت شناسایی لازم می شود. так что با خود قید کرده گیرید. با شما с вами. شدم می شود рад، البته دختر باشد рада. و واخوری می شود встречать، یعنی واخوردن. واخوری встречи. خیلی می شود очень. و به نهایت برای آسان است، لیکن یک چیز در اینجا مانده است. شدم این شما هستید، یعنی من هستم، یک شخص تنها و در اینجا جانشینی یا نیست و البته این رو باید شما دریافت کنید. خب رفتیم با کمک همین لغت خود ترجمه کنید و شما یک چند ثانیه وقت.
خب بهترین امیدوارم که این دفعه نیست شما جواب رو درست یافتین. از آخری با شما خیلی شدم. Я очень рад встрече с вами. Я очень рада встрече с вами. اگر دختر باشد рада. خب بینین دوستان عزیز، من بسیار گفتگی هستم و باز میخوایم تکرارا گفته روم. در زبان تاجیکی بسیارتر در اکنچه، یعنی در پسویندها، در پسوندها ما جانشین ها رو نشان داده میرویم. یعنی شادم هم این معنای آن را دارد که شما هستید، یعنی я، همین من شادم. در زبان روسی باشد جانشین ها، مستعمین ها همه وقت алоҳида нишон дода мешавад. Так что дар инҷа шумо бояд угадат мекарден ки дар ҳамин ҷонишини я ҳаст, яъне вуҷуд дорад дар ибораи забони тоҷикида. Ва вақте ки ибора месозем дар забони русӣ, ҳама вақт ҷонишинҳои шахсӣ, лични мистаиминиро ҳама вақт нишон диҳед, яъне гуфта, яъне дар ҳамун албатта истода баъд гап зада равед, яъне бе ӯ, бе истифода бурдан ёки бе тарҷума кардани ҷонишин гап маънӣ надорад ва гап ба кӣ дахл дорад ва ба чӣ дахл дорад мо албатта онро ҷудо карда наметавонем. Барои ҳамин ҳам ҳама вақт ҷонишинҳои шахсиро нишон дода мегузарем. мо мегузарем ба дигара. Чӣ хел вохӯрии хуб, чӣ хел вохӯрии хуб. Аз ин пешам ҳамин ибора буд, вохӯрии встреча, дар онҷа встречи буд, албатта аз вохӯрдан гуфта буд, барои ҳамин встречи гуфтааст. Ва дар инҷа вохӯрии гуфтааст ва дар инҷа мешавад встреча. хуб, хуб мешавад приятная, хорошо мешавад хорошая мешавад, лекин дар инҷа приятная мешавад. Приятная ин ибораи бениҳоят хушрӯ ҳаст ва мо дар он ҳолате ки бисёр ба шумо писанд меояд ва бисёри хеле гелемагар фантастически красиво, фантастически не, акнун иборае ки беҳад хуб буданро нишон медиҳад. Чӣ хел мешавад какая. ба хотири он ки какая нест, чӣ хел мешавад, ба хотири он ки ин вохӯрӣ бениҳоят вохӯрӣ хуб гузаштааст ва барои ҳамин ҳам приятная, он чизе ки бисёртар маъқул аст. ҳамин се луғатро якҷоя мекунен ва ибора месозен. ман баъдтар ҷавоби дурустро нишон медиҳам. меҳтарин дӯстони азиз, умедворам ки ин дафъа низ ҷавоби дурустро ёфтед. Какая приятная встреча. Какая приятная встреча. Барои чӣ какая, не ба какой, не какие не. Барои он ки встреча ин ҳолати ба омадагӣ аст ки женский род аст ва барои ҳамин ҳам мо инҷа какаяро истифода мебарем. хоб ҳаст какой, какий ва какой ва какая. Ино бо родҳо истифода бурда мешавад. хоб мегузарем ба дигараш. худатро эҳтиёт кун дӯстам. худатро эҳтиёт кун дӯстам будааст ибораи хушрӯ ва ибораи бениҳоят приятное, чӣ хеле ки дар пеш гуфтем. дӯстам мешавад друг мой. худатро мешавад себя, чӣ хеле ки аз ин пештарам дидем. ин ибора албатта ба мо чӣ нест, ношинос нест. береги, эҳтиёт кун. ва умуман ибораи осон аст. себя худро береги, эҳтиёт кун. дӯстам, дӯсти азизам мешавад друг мой, дорогой друг, друг мой. умуман ҳозир ҳамин друг мой гуфта истифода барем хушрӯтар ва зеботар ва грамматически дурусттар ҳаст. ва шумо боз якчанд сония вақт видеоро стоп карда ибораро дар дафтар қайд кунед. баъде ки вақти ҷавобро дурустро нишон додам хато карда бошед, албатта хатоги худро ислоҳ мекунед. хато накарда бошед, шуморо табрик мекунем. ба шумо якчанд сония вақт. беҳтарин дӯстони азиз, умедворам ки ин дафъа низ шумо ҷавоби дурустро дарёфт кардед. чӣ хеле ки аз сари дарс зиёда аз чӣ қадар минутҳо гузаштааст ман дарс гуфта истодам. умедворам ки ҳама ибораро дуруст ёфта истодед. худатро эҳтиёт кун дӯстам. береги себя, друг мой. береги себя, друг мой. беҳтарин. ва
мегузарем мо ба дигараш. Анча шуда буд надида будем. Анча шуда буд надида будам, яъне вохӯрда набудам. Так что инам ҳаму вохӯрӣ ба бениҳоят наздик ибора ҳаст. Давно мешавад анча. Анча шуда буд. Албатта надида будем не виделись. Не виделись. Ва ибора ду дона будааст. Ва худам низ ҳайрон мондам. Беҳтарин ҳаминро ҷобаҷо кунед ва ибораи хушрӯтарин дар забони русӣ тайёр аст. Ба шумо 10 сония вақт. хуб, беҳтарин, умедворам и дафъа низ ёфтем. Давно не виделись. Давно не виделись. Анча шуда буд надида будам дӯстам. гапи зур, умедворам ки дарёфт кардем ва албатта дарсро бо диққат тамошо кунед. Ту дар фабрика кор мекунӣ. Ин вопрос, яъне савол аст. хуб, аломати савол дар охир истодааст. пурсида истодааст ки ту дар фабрика кор мекунӣ. ҳозир бо кӯмаки луғатҳо тарҷума мекунем. ту мешавад ти, ту мешавад ти, дар мешавад на. барои чӣ на дар охир ба шумо мефаҳмонам. кор мекунӣ мешавад работаеш, работаеш, кор мекунӣ. ва фабрика мешавад фабрика. ҳамаги 4 дона луғат шумо бояд ҳаминҳоро якҷоя карда ба забони русӣ ҷумла созед. видеоро стоп кунед, ҷавоби худро дар дафтари худ нависед. ман ҳозир ба шумо вақте ки ҷавоби дурустро навистам, албатта хатогиҳои худро ислоҳ мекунед. агар хато накунед, агар албатта табрик мекунем. рафтем. хуб, беҳтарин, фикр мекунам ки ҳама ҷавобро дуруст ёфт ва албатта он ҷавобе ки шумо доштед ҳамин тавр аст. ту дар фабрика кор мекунӣ. Ты работаешь на фабрике. Ты работаешь на фабрике. Бинед. барои чӣ на фабрике? Не в фабрике, а на фабрике. Мефаҳмонам. хуб, медонем ки на ин ҷои берун, яъне на ин ҷойҳое ки кушода ҳаст истифода бурда мешавад. мисол, на остановки ҳамхел, на улице. в бошад агар дар чизҳое ки дар дохил ҳаст. мисол, в комнате, в школе, в университете. дар ин ҷо низ ҳамин хел аст. фабрика бениҳоят чизи калон аст ва ба ҳамин хотир ҳам на фабрике мешавад. на фабрике, на заводе. ҳаминро дар хотир гирифта монед. на заводе, на фабрике мешавад. Не в заводе. мисол, я работаю на фабрике, либо на заводе. Не в заводе, либо в фабрике намегӯем. умедворам ки на ва в ба шумо фаҳмо аст. яъне предлогҳои на ва в ба шумо фаҳмо. ин тавр бошад, мо мегузарем ба дигараш. ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. мебинем, ҳозир мешавад сейчас. ҳозир мешавад сейчас. хуб, ба ту мешавад тибе. наметавонам, не могу. ва ҷавоб дода, умуман ҷавоб додан ва ҷавоб дода мешавад ответит. ответит, ҷавоб дода. хуб, ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. ба шумо якчанд сония вақт медиҳам. ҷавоби худро ҳатман фикр кунед ё ки дар дафтари худ нависед. баъд ман ҷавоби дурустро нишон медиҳам. рафтем. хуб, беҳтарин, умедворам ки ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. Сейчас не могу тебе ответить. Сейчас не могу тебе ответить.
ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. хуб, агар шумо ҷонишинҳои фарқи ёки ҷонишинҳои шахсии фарқи тарзи истифода бурдани ҷонишинҳои тибе ва тибяро надонед, агар дар дохили канали мо дар ҳамин YouTube шумо метавонед ҳамин дар бораи ҳамин тибе ва тибя видеоро дарёфт кунед, зеро ки ман дарси алоҳида дар бораи фарқ ва тарзи истифода бурдани тибя ва тибе баровардагӣ ҳастам. мегузарем ба дигараш. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. хуб, ман мешавад я, ба иҷора гирифтан мешавад снят. снят гирифтан яъне ба иҷора гирифтан. снят мешавад умуман гирифтан, ба иҷора гирифтан низ снят мешавад. хуб, хачу мешавад мехоҳам, квартира мешавад квартира. ҳозир шумо ҳамин чорта ибораро, чорта луғатро якҷоя карда ҷавоби худро бояд нависед. ба шумо якчанд сония вақт. хуб, беҳтарин ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. Я хочу снять квартиру. Я хочу снять квартиру. калимаи аренда, яъне аренда низ иҷора мешавад, онро шумо метавонед истифода набаред. ҳамин тавр низ шумо метавонед гӯед ки ман мехоҳам яъне квартира ба иҷора гирам. Я хочу снять квартиру. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. ин ҳам албатта шакли дурусташ ҳаст, бе истифода бурдани аренда, яъне иҷора. хуб, мегузарем ба дигараш. оё шумо намедонед ки почта дар куҷо ҷойгир аст? дар ҷои ҳамин почта шумо любой калимаро метавонед монед. мисол, магазин дар куҷо ҷойгир аст, намедонам, банк дар куҷо ҷойгир аст, ёки остановка дар куҷо ҷойгир аст. ин савол умуман универсальный аст. Как хотите, так можете использовать. Хорошо, вот. Шумо мешавад вы намедонед, не знаете, не знаете. Знат ин донистан, а гӯем ки намедонед, и пурсида истодааст. Не знаете. хуб, ҷойгир аст, находится, находится. ҷойгир будан, ҷойгир аст. хуб, дар куҷо, где. хуб, дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинед, боз 4 дона ҳамагӣ луғат аст ва шумо бояд инҳоро якҷоя карда ба забони русӣ ҷумлаи худро созед. боз ба шумо якчанд сония вақт ҷавоби худро нависед ва ман дар охир боз як чизро мефаҳмонам. хуб, умедворам ки ҳамаатон ҷавобро дуруст ёфтед, зеро ки дар ин ҷа ягон ҷумлаи қиинӣ набуд, мушкил набуд. оё шумо намедонед ки почта дар куҷо ҷойгир аст? Вы не знаете, где находится почта? Вы не знаете, где находится почта? оё шумо намедонед ки почта дар куҷо ҷойгир аст? калимаи оё тарҷума намешавад. Дар забони русӣ хеле калима нест. ба ҳамин хотир оё аз ин ҷа меравад ва дар ҷои почта шумо метавонед дигар чизро монед. Вы не знаете, где находится банк, где находится магазин, где находится остановка, где находится, не знаю, что там, метро, ягон чизи дигар. Умуман ҳамин дар ҷои почта метавонед любой калимаро монед. Ба ҳамин хотир ман ин калимаро ба шумо нишон додам. хуб, дигараш. бо ман ба тӯй рафтан мехоҳед? бо ман ба тӯй рафтан мехоҳед? мебинем. мехоҳед умуман хостан хатид мешавад ва мехоҳед гӯем агар хатите. хатите мехоҳед. хуб, рафтан пайти. бо ман со мной. со мной нависта мешавад, аз хотир намебарам. с мной не, со мной. хуб, тӯй мешавад свадьба.
ба мешавад на, яъне ба тӯи гӯям агар на савад биём. Ҳамихел ҳозир мебинед ҷавоби дуруст ва боз мефаҳмонам. хуб, дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинед 5 та луғат аст ва ин луғатҳоро шумо бояд якҷоя карда, албатта дар забони русӣ ибора созед. Яъне ин калимаи ҳамаашро якҷоя карда калимаҳоро албатта ҷумлаи русӣ созед ва шумо якчанд минут вақт, якчанд секунд тоист. хуб, беҳтарин. Умедворам ки ҷавобро албатта шумо ҳамин тавр нависед. Ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. Бо ман ба тӯи рафтан мехоҳед? Хотите пойти со мной на свадьбу? Хотите пойти со мной на свадьбу? Бо ман ба тӯи рафтан мехоҳед? Албатта ба тӯй мешавад на свадьбу, не в свадьбу, а на свадьбу. умедворам албатта ин низ ба шумо фаҳмо ҳаст. хуб, мегузарем ба дигараш. Ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Ин низ савол аст. хуб, чӣ мешавад? Что? мо мешавад мы. Чӣ хеле ки дидем дар дигар албатта дигар калимаҳо. Кардан мешавад делать. ҳозир мешавад сейчас. Бояд должны. Барои чӣ должны? Барои он ки мы, мо. хуб, албатта чӣ хеле ки дида истодаед дар инҷо низ 5 та ҳамаги луғат ва инҳоро бояд якҷоя кунед. ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Что чӣ мешавад? Мы мо, делать кардан, должны бояд, сейчас ҳозир. Рафтем. хуб, умедворам ки ҳамаатон ҷавобро дуруст ёфтед. ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Что мы должны сейчас делать? Что мы должны сейчас делать? Марҳамат мешавад пожалуйста. Пожалуйста. Гузоред мешавад положите. Положите. Инҷо мешавад сюда. Сюда. ва чизҳоро мешавад веши. Множественное число, яъне чанд чиз ҳаст, чизҳоро гуфта истодааст. Агар чиз мешуд, веш мешуд. хуб, марҳамат чизҳоро инҷо гузоред. Марҳамат пожалуйста, чизҳоро веши, инҷо сюда, гузоред положите. ҳозир ҳамин 4 луғатро шумо тарҷума карда, яъне якҷоя карда, ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума карда менависед. ибораи осон аст ва ба шумо якчанд сония, 15 сония вақт медиҳам, баъд ҷавоби дурустро нишон медиҳам. рафтем. хуб, беҳтарин. умедворам дар ҷавоби дурустро ҳамин тавр ёфтед ва дуруст аст. бинед. Марҳамат чизҳоро инҷо гузоред. Положите, пожалуйста, веши сюда. Положите, пожалуйста, веши сюда. беҳтарин аст. Касе ки ёфт табрик мекунам, касе ки хато кард албатта дарсро бо диққатона тамошо кунед. албатта шумо низ ҳозир ҷавоби дурустро меёбед, зеро ки ибораҳомон зиёд аст. ҷойҳои мо кадом аст? рафтем. ҷойҳо, ҷойҳои места, ин ҳам множественное число аст. места албатта бо о тамом шавад, место нависта шавад агар, ин якта ҷой мешавад. ҷойҳо бошад агар, албатта тарзи хонданаш места ва ин множественное число аст. хуб, кадом мешавад какие. бинед,
кадом какие, какой мешуд агар ин якта мешуд ва какой не дар инҷа какие ҳаст ва ин низ множественное число дар бораи якчанд ҷой гап рафта истодааст ва мешавад мо наше наше аст дар инҷа тарҷума намешавад. хуб ҷойҳои места кадом какие мо наше аст тарҷума намешавад. ҳамин се луғатро якҷоя карда ҳозир шумо ибораро ба забони русӣ нависед. рафтем. хуб беҳтарин, умедворам ин дафъа низ ҷавобро дуруст ёфтед. Какие наши места? Какие наши места? албатта дар бораи як ҷой мешуд, какой мешуд. албатта дар инҷа ҷойҳо яъне якчанд аст, какие наши места шид. беҳтарин аст дарсро бо диққат тамошо кунед, ибораҳомон зиёд аст, албатта дуруст меёбед. лутфан маро ба вокзал баред. Вокзал, лутфан маро ба вокзал баред. хуб баред мешавад отвезите. Отвезите. ба мешавад на. На. маро мешавад меня. Меня. лутфан мешавад пожалуйста. Пожалуйста. вокзал албатта ба забони русӣ низ вокзал мешавад. барои ҳамин ҳам мо тарҷума яъне луғаташро нанавистем. барои ҳамин ҳам ҳозир шумо кӯшиш кунед ҳамин 4 луғат бо вокзал яъне вокзал низ ба забони русӣ тарҷума мешавад. ҳамин 5 луғатро якҷоя карда ибора созен. албатта дар дафтари худ қайд кунед ё ки дар хотир фикр кунед. дар дафтар қайд кунед, боз ҳам ба шумо кӯмаки бисёртар мекунанд, зеро ки дар забони русӣ якҷоя дуруст навистанро низ меомӯзем. рафтем. беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. лутфан маро ба вокзал баред. Отвезите, пожалуйста, меня на вокзал. Отвезите, пожалуйста, меня на вокзал. лутфан маро ба вокзал баред. ба фикрам 90% шумо дуруст ёфтем. зеро ки вақтое ки прямой эфир мекардем, 90% одамо саволҳоро ҷавобҳоро ба саволҳо дуруст меёфтанд ва ин дафъа низ умедворам ҳамин хел аст. ин фурудгоҳро кай сохтаанд? ин фурудгоҳро кай сохтаанд? дар ҷои ҳамин фурудгоҳ метавонед дигар ибораҳоро монда савол тиҳед. так что нагӯем ки ин ибораи нодаркор гуфта. шумо метавонед ин ибораҳоро на танҳо дар як ҷо, дар як ҳамин фурудгоҳ, балки ин хонаро, ин албатта стадионро ё ки ин чизе ки набошад, ин мошин гӯем ё ки ин чизе ки ҳаст, яъне дар ҷои ҳамин монда метавонед гапро яъне ҷумларо созед. албатта мақсади дарс ҳамин аст. ман албатта ҳама ибораҳоро ба шумо нишон дода наметавонам дар забони русӣ садҳо ҳазор ибораҳоро, лекин ман ба шумо роҳро нишон медиҳам. шумо метавонед дар ҷои фурудгоҳ дигар ибораро монед, созед ва савол диҳед. ин мешавад этот, этот. кай мешавад когда. фурудгоҳ мешавад аэропорт, аэропорт. ва сохтаан построили, построили. построит, глагол построить. сохтаан албатта сохтаанд мешавад построили. хуб 4 луғат якҷоя мекунем ва ибораро месозем. ин фурудгоҳро кай сохтаанд?
ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Когда построили этот аэропорт? Когда построили этот аэропорт? Барои чӣ этот, ето не этот гуфта албатта савол пайдо шуданаш мумкин аст. Барои он ки аэропорт ин мужской род аст, мужской род. Агар ин женский род мешуд, агар это нависта мешуд, албатта дар ҳамон вақт мо мехондим это мегуфтем, лекин ин мужской род аст. Барои ҳамин ҳам когда построили этот аэропорт, ин фурудгоҳро кай сохтаанд? умедворам ки 99% шумо ҷавобро дуруст ёфтем. вақте ки дар забони русӣ ибора месозен ё ки ҷавоб медиҳен, гап мезанин, ҷумла месозен, ҳама вақт бо диққат бошед. Албатта ҳама вақт ба худ бовар кунед, зеро ки ҳама вақт хатогиҳо аз нобоварӣ ба худ ва аз саросимагӣ шуда мебарояд. хуб, рафтем ба дигараш. мо кай таом мехӯрем? Таом ин акнун хӯроки нисфирӯзӣ гӯем, умуман ҳозир хӯроки нисфирӯзиро гап мезанем. Кай мешавад когда, мо мешавад мы, таом мехӯрем мешавад абедат. Абедат ин албатта хӯроки нисфирӯзӣ ва умуман хӯрок хӯрдан, таом хӯрдан низ мешавад. Так что нагӯянд ки дар ин ҷо нодуруст аст гуфта. Не, ин тавр нест. Абедат мешавад ҳам таом хӯрдан ва ҳам авқоти нисфирӯзӣ низ мешавад. Пешини гӯям мешавад абед. хуб, рафтем се луғатро тарҷума мекунем. Се луғатро якҷоя карда ибораро ба забони русӣ менависем. хуб, беҳтарин, бисёриётон дуруст ёфтен. Бинен, мо кай таом мехӯрем? Когда мы будем обедать. Мумкин бисёриҳои шумо хато карден ва гуфта истодем ки аз куҷо будем биромад. Аз куҷо? барои он ки обедать ин дар будущее время аст, яъне мо кай гуфта истодааст, ҳоли нахӯрдааст. прошле яъне гузашта нест ва ҳозира ҳам нест. барои ҳамин ҳам дар инҷа буд добавит шуд, ба он хотире ки мо ҳастем. барои ҳамин ҳам мешавад будем. Агар я буду мешавад, агар яъне буду ман, лекин дар инҷа мо гуфта истодааст, множественное число будем мешавад, яъне когда мы будем обедать. глагол ҳамун тарз монд, яъне обедать ин феъл аст. обед бошад агар ин исм, обедать бошад агар ин глагол, феъл. барои ҳамин ҳам будемро пеш аз худ гирифт. хуб, мо кай таом мехӯрем? Когда мы будем обедать. умедворам ки фаҳмо аст, саволи зиёдӣ нест. мо мегузарем ба дигараш. ман дар ҳавопаймо худро хуб ҳис мекунам. ман дар ҳавопаймо худро хуб ҳис мекунам. дар мешавад в, барои ин ки самолёт, дар дурuni самолёт. ман мешавад я, хуб мешавад хорошо, ҳавопаймо мешавад самолёт, ҳис мекунам мегӯяд чувствую, мешавад, мега не мешавад, чувствую, ва худро мешавад себя. ман дар ҳавопаймо худро хуб ҳис мекунам. ман мешавад я, дар мешавад в, ҳавопаймо мешавад самолёт, худро мешавад себя, хуб мешавад хорошо, ҳис мекунам мешавад чувствую. ҳамин ибораҳоро якҷоя карда ибораро ба забони русӣ нависен. ба шумо як чанд сония вақт.
خب بهترین است این دفعه نیز امیدوارم بسیارتون دریافت کردین. من در هواپیما خود را خوب حس میکنم. Я в самолете чувствую себя хорошо. Я в самолете чувствую себя хорошо. В самолете. На самолете намешавад. یعنی در بالای самолет не, بلکه در داخل самолет. Я в самолете чувствую себя хорошо. بهترین است شخصایی که یافتن آنها رو تبریک میکنم. شخصایی که خطا کردن باز همون گپی پیشتره، درس رو فقط با دقت تماشا کردن رو آموزین. برای آنکه بسیاری خوب با دقت تماشا نمیکنن و از همین خاطر هم زبان رو زود آموخته نمیتوانند. خب دیگرش سپارش من کی تیار می شود. سپارش من کی تیار می شود. اون من در زبان تاجیکی این عباره رو استفاده نمیبریم، میگیم که закази من کی تیار می شود. همین عباره هست برادرها. کی می شود باز когда. سپارش من мой заказ. گفتم که заказ این همون ما عباره ای که این عباره اساساً روسی است، نه که در زبان تاجیکی درباره سپارش فقط заказ رو استفاده میبرم. و будет готов. Будет готов می شود تیار می شود. تیار می شود. کی می شود когда. мой заказ می شود سپارش من تیار می شود будет готов. Будет готов. خب همین سه دونه لغت است یک جای میکنین و عباره رو میسازین و شما یک چند ثانیه وقت دوستان عزیز. خب بهترین امیدوارم که دریافت کردید و همین خیلی از جواب درست. Когда мой заказ будет готов. سپارش من کی تیار می شود. Когда мой заказ будет готов. Когда мой заказ будет готов. عباره آسان است و عباره به نهایت استعمال گویم سر استفاده بر است، یعنی بسیار استفاده میبریم. خب باز ما میگذاریم بعد دیگرش. این کلاه آیا به من میزیبد. این کلاه آیا به من میزیبد. کلاه گفته البته این نیست عباره نو ممکن به شما تابد. برای اینکه بسیاری ها گفتن که درس رو بسیارتر گپای کوچکی رو استفاده نبر گفتم، برای همین کتابی کردیم، یعنی لیتراتورنی ادبی کردیم. کلاه میشود دوستان عزیز شляпа. شляпа. خب این کلاه آیا به من میزیبد. کلاه میشود شляпа. میزیبد میشود ایدیوت لی. ایدیوت این رفته میشود، لیکن در لباس پوشی همین رو استفاده میبره. یعنی ایدیوت گفته ما وقتی که زیبد اگر ما میگیم ایدیوت. это тебя идет. это عموما آن عباره هایی که درباره همین خوشروگی و برای تو میزیبد میتوانیم با ایدیوت استفاده بریم. ایدیوت لی. خب با من میشود منه. خب это میشود این. برای چی это شید؟ برای اینکه شляпа این женский род است. женский род کشید میشود это نیو это. этот باشد اگر мужской род. это باشد اگر средний род و это باشد این женский род است. خب 4 دانه لغت است. همین رو یک جای میکنید و عباره رو میسازید. آیا ترجمه نمیشود. بهترین جواب درست همین خیلی است. Идет ли мне эта шляпа. Идет ли мне эта шляпа. این کلاه آیا به من میزیبد.
албатта ба шумо точно мезебад. ба оина як бор нигоҳ кунед, албатта ба шумо мезебад. ин гулдон чанд пул аст? ин гулдон чанд пул аст? гулдон ҳама медонад. пул аст мешавад стоит, стоит. пул стоит. чанд мешавад сколка, сколка. это мешавад боз ин. дар ин ҷа боз ҳозир мегӯям барои чӣ бо это шид. гулдон мешавад ваза, ваза ин женский род аст ва барои ҳамин ҳам боз шид это, это. хуб, 4 дона луғат аст ин дафъа низ бояд инҳоро якҷоя кунед, яъне ин мешавад это, гулдон мешавад ваза, чанд пул мешавад, умуман чанд мешавад сколка, пул аст стоит мешавад, яъне чанд пул аст. хуб, 4 луғат якҷоя карда ибораро месозем ба забони русӣ. рафтем. беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин ва ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. ин гулдон чанд пул аст? Сколько стоит эта ваза? Сколько стоит эта ваза? Сколько стоит эта ваза? ва боз ибораи дигари мо мешавад ҳамин. шанбе рӯзи кори нест, яъне рӯзи шанбе. шанбе ҳаст куда ҳафта, ҳаминро гуфта истодааст. шанбе рӯзи кори нест. ибораи осон ва ибораи лозимӣ. шанбе якшанбе рӯзи кори нест. хуб, нест мешавад не. шанбе мешавад субота, субота. ва рӯзи мешавад ден, рӯз умуман ден мешавад, рӯзи нест ден мешавад. рӯзҳо бошад агар днеи мешавад ихел, лекин рӯзи нест ден мешавад. кор мешавад работа, албатта дар инҷа рӯзи кори, кор ёки рӯзи кори гуфта истодааст, барои ҳамин рабоче гуфта истодааст. хуб, шанбе рӯзи кор нест ёки рӯзи кори нест. ҳардушам дуруст аст. Так что албатта умедворам ки хозир ин ибораро шумо дуруст ба забони русӣ тарҷума мекунед, зеро ки қиин нест. хуб, рафтем. беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин ва ба дар ҷавоби дуруст ҳамин хел. шанбе рӯзи кор нест. Суббота не рабочий день.